салом дӯстон, расман Стивен Джеррард аз вазифаи сармураббии Астон Вилла барканор гардид. Мисли ки ҳамчун футболбоз толеи ӯ баландӣ накард, баъси сармураббиам дар сатҳи баланд бахт ба рӯяш нахандид. Аслан Астон Виллаи Джеррард бад бозӣ намекард. Аз рӯи ҳисобҳо дар ҳар як бозии дастаи шаҳри Бирмингем фурсатҳои зиёди голзанӣ ба вуҷуд меовард, аммо аз ин ба таври кофӣ истифода бурда наметавонист. Стивен Джеррард дар мавсими гузашта метавонист дар таърих монад, аммо он ҷо ҳам дар бартарии 2 гол натавонист монеи Манчестер Сити шуда чемпиониро ба Ливерпул ҳадия намояд. Танҳо ҳаминро мегӯем ки Стиви Ҷи беҳтарин футболбоз буд ва мураббии бад ҳам нест, аммо ягон чи хун кунад бояд. Акнун ба хабарҳои асосӣ мегузарем. Шумо фақат ба ин видео лайк монда як бор хабар гиред ки ба канал подписатсия кардаед ё ин ки не. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи дастаҳои мухлисонро хушбахт мегардонад. Муро як қатор бозиҳои беҳтарин интизор аст. Дар Ла Лига Реали мағлубнашаванда дар майдони худ Севильяи дар кризис бударо пешвоз мегирад. Дар бозии марказии Премер Лигаи Англия Челси бо Манчестер Юнайтед во мехӯранд. Ба ғайр аз ин, Барселона дар Камп Nou пешвоз мегирад Атлетик Билбаоро. А дар Италия дар бозии марказии давр лидери чемпионат Наполи ба Рим сафар мекунад ба назди дастаи Мауриньо. Оё неаполитянҳо метавонанд серияи ғалабаи худро давом диҳанд? Тамошои ҳама ин бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз номи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дишаб чандин рақобатҳо дар чемпионатҳои аврупоӣ сурат гирифтанд. Каме суҳбат дар бораи натиҷаи ин дидорҳо мекунем. Арсенал бозии ба таърихмондаи даври дуюми гурӯҳии Лигаи Аврупоро бо ПСВ баргузор намуд. Лондониҳо дар ин дидор бо ҳайати омехта ба майдон омаданд. Тақдири бозиро голи ягонаи Гранит Ҷака ҳал кард. Бозии Арсенал бар зидди Манчестер Сити ки бояд дар даври 12-уми чемпионати Англия доир мешуд, маҳз ба хотири ҳамин бозӣ ба вақти дигар гузаронида шуд. Дар худи Премер Лигаи Англия бошад ду бозӣ доир шуданд. Фулхэм Астон Вилларо бо ҳисоби 3-0 шикаст дод. Тайрон Минкс, дифогари бирмингемиҳо, дарвозаи рақибонро монда ба дарвозаи дасташ банг-банг гол зада истодааст. Бозии дуввум паёпай ӯ автогол мезанад. Дар рақобати дигар Лестер билохир ғалаба кард. Рӯбоҳон Лидсро бо ҳисоби 2-0 шикаст доданд. Дар Испания аз бозиҳои топ метавон рақобати Барселона ва Вильярреалро ҷудо кард. Каталониё ғазаби мағлубият дар классикоро ба сари шогирдони Эмери холӣ карданд. Дар нимаи якум Барса корро ҳал кард. Ду маротиба Роберт Левандовски ва як бори дигар Ансу Фати гол зада пирӯзии нилнориҳоро таъмин карданд. Рақобати Алмирия ва Жирона ба мухлисон 5 голро туҳфа кард. 3 голи Алмирия ва 2 голи Жирона ин рақобатро бозии серголтарини давр карданд. кори мунтахаби Эрон оид ба футбол метавонад хеле чатоқ ва мушкил шавад. Давоми чанд рӯз дар мамлакати Эрон гирди ҳамоиҳо баргузор шуданд. Мутаассифона онҳо бо хунрезиҳову кушториҳо боис гардид. Ба далели ин гурӯҳе аз футболбозони эронӣ аз ФИФА хоҳиш намуданд ки мунтахаби футболи ин кишварро аз ҳаққи иштирок дар ҷоми ҷаҳон маҳрум кунанд. Дар баробари ин чандин нафарони дигар ки ба варзиш алоқамандӣ доранд ба ин андеша розӣ ҳастанд. Онҳо ба нишонии ФИФА изороти калонеро фиристоданд ки дар он поймол шудани ҳуқуқи инсон дар Эрон мисол оварда шудааст ва ин бояд омили асосии ҷалби салоҳияти Эрон аз ҷоми ҷаҳон шавад. Дар матни он ҳамчунин бандҳои оинномаи ФИФА мисол оварда шуда гуфта мешавад ки Федератсияи футболи Эрон пурра аз тарафи ҳукумат идора мешавад ва ягон мухторият надорад. аз ин рӯ ФИФА бояд чораҳои зарурӣ андешад. Дар ҷомеаи футболӣ бошад сабаби асосии барканор кардани мунтахаби Эронро дар чизи дигар мебинанд. Гуфта мешавад ки паҳподҳои эроние ки дар Украина барои куштори мардуми осоишта истифода мешаванд, бояд барои ФИФА далеле шаванд ки Эронро аз мундиал бенасиб гардонанд. Агар ҳамин тавр шавад, пас ҷои Эронро бо эҳтимоли зиёд мунтахаби Аморати Муттаҳидаи Араб мегирад ки дар бозиҳои гузаришӣ аз Австралия шикаст хӯрда буд. тобистони гузашта яке аз мавзӯи ҷолиб дар бозори трансферӣ таваҷҷӯҳи Челси ба Неймар буд. Футболбози бразилӣ он вақт метавонист ба Лондон равад, аммо ҷонибҳо натавонистанд ба қарори амиқ оянд. Дастаи кишвари Англия аз идеяи ҷалби футболбози бразилӣ даст накашида дар соли 2023 ӯро ҳадафи асосӣ қарор медиҳад. Гуфта мешавад ки сармураббии нави лондониё Грэм Поттер тарафдори ин трансфер мебошад. Ӯ медонад ки Неймарро чӣ тавр ва дар кадом мавқеъ истифода барад.
мушкили асосӣ барои дастҳои дигар маоши калони футболбози бразилӣ аст ки 40 миллион дар як сол мебошад. челси ин мушкилиро намеписандад. лондониҳо омода ҳастанд ки ба неймар маоши 40 миллион дар як солро пардохт намоянд ва аммо ҳамлагари бразилӣ бояд шарти заруриро иҷро кунад. гап сари формаи варзишии неймар меравад ки бояд ӯ дар челси ҳам чунин натиҷаҳои олӣ дошта бошад. дар 11 бозии лигаи як неймар 9 гол зада 7 ассист кардааст. бозӣ бар муқобили дастаи тоттенхем барои манчестер юнайтед олӣ сурат гирифт. шояд ин бозии беҳтарини манкуниянҳо зери роҳбарии тенхак буд. гап сари худи бозӣ нарафта аз сари як ҳолате хоҳад рафт ки дар охири бозӣ иттифоқ афтод. дар дақиқаи 90 криштиану роналдо худсарона аз ҳайати захиравӣ хиста майдонро тарк кард. ӯ дар тамоми ҷараёни бозӣ дар ҳайати эҳтиётӣ монд. бори дуввум дар мавсими ҷории премер лигаи англия роналдо ба пуррагӣ дар захира монд. ин ҳолатро дар телевизионҳои англия баъд аз рақобат ба риштаи баҳс кашиданд. пётр шмехел ишора кард ки ӯ ҳамеша роналдоро тарафдорӣ мекунад, вале ин ҳолат ба ягон чинак рост намеояд. роналдо бояд интизор мешуд ва пасон ҳамроҳ бо даста мерафт. патрис евра тарафи роналдоро гирифта мегӯяд ки шояд ӯ ба тенхак гуфт ки хайр ман рафтам, вале мо инҷо аз мурча филм месозем, чунки воқеаро ба пуррагӣ намедонем. алан ширер бошад қайд намуд ки ман ҳолати кунунии роналдоро хуб пай мебарам, вале бозии эмю олӣ буд. криштиану бояд дар ин хурсандӣ шарики даста мешуд. аз байни ин гуфтаҳо сухани евра нодуруст баромад, чунки роналдо ба ҳеҷ кас нагуфта аз майдон рафт. ӯ ҳатто дар утоқи либосивазкунӣ ҳам дастагонашро интизор нашуд. акнун криштиану ба муддати муайяни вақт аз тамринҳои эмю хориҷ карда мешавад. дастаи шаҳри манчестер аллакай расман хабар дод ки дар бозии рӯзи шанбе бар муқобили челси криштиану роналдо ба рӯйхати футболбозон ҳамроҳ нахоҳад шуд. ҷазои ӯ ҳамин аст. акнун ҳамлагари 37сола берун аз ҳайати асосӣ дар алоҳидагӣ тамрин хоҳад кард. ба ин тамринҳо роналдо меояд ё ин ки не, ин суоли дигар аст. баъди ин ҳолат хабарҳои аз манчестер юнайтед рафтани криштиану خیلی زیاد شدند. گفته می شود که ҳамлагари 37 ساله در روزانه خرید و فروش زمستانه بارش را جمع کرده از این قفس میبراید. وریانتی اساسی برای کریستیانو رونالدو برگشتن با چمپیونات پرتغال گفته می شود. او با کشورهای عربی، دستای خیتای و آمریکا سفر کردنی نیست، چون باور دارد که تا حال میتواند در اروپا بازی خوب نشان دهد. با همین تمام باور دارم که ایجادکاری من با شما پسند میاد. لایک، کامنتاری و در کانال ابناش رو از یاد نبرید. با شما مثل وقت محمد گیروف خیر برادران در پناه الله.